ассалому алайкум ҳамватанони азизи гиромӣ, шахсони бузургтарине ки шумо ин барномаи чашмаи умедро дар тамошо ҳастед, тамошо мекунед, доимо интизор ҳастед. ман умедворам ки ин барнома ба шумо, ба ҳар оилаи шумо, ба зиндагии шумо ягон дигаргунӣ оварда истодааст. ҳамватанони азизи гиромӣ, дар ин барнома мехоҳам ки якчанда саволе ки ман ба беҳад омодагӣ ҳастанд дар комментария бисёр ки ҳастанд, барои ама камтарвобо мехоҳам ки ҷавоб диҳам. сари чанд дарс, як бор ман мекора карданам дар корай, 3 дарс 4 дарс, як бор ман ба саволи шумо ҳамош ҷавоб медиҳам. агар ки имрӯз дар ин дарси имрӯза мо успед кунем, ага вақт монад, ман дар бораи чӣ хел фермаи говӣ сохтанам суҳбат мекунам. мегӯям якчанда маслиҳатое ки шумо чӣ кор карда метавонед ки именно бизнеси ферма сохтан ба чӣ ки ман анализ карда баромадам аз даруни идеяҳои шумо, пешниҳодҳои шумо, саволҳои шумо яке аз бисёртар направление ки мисол шумо пурсида истодед чӣ хел фермаи говия сохтан. дар ин бора гап мезанам. ҳозир аввал мехоҳам ки якчанда дар бораи саволотон якта гуфта фуром. саволо хеле беҳад бисёр аст. ман мехоҳам ки дар бораи шумо баҳра гиред, ба ин саволотон ки шумо ҷавоб гирифтед бо осон аст кор кардан. ҳамватанони азизи гиромӣ, ҳамин барномае ки ҳозир гап мезанам, албатта даттагаш лайк монед, албатта ҳамина одамое ки дар кор аст, одамое ки зарурият дорад, ба вайҳо ина тавсия кунед, ба мақсади оне ки халқи мо бисёртар илм гирад, ба мақсади оне ки халқи мо бисёртар ба пеш равад, ба мақсади оне ки ояндаи ҷамъияти мо ба ману шумо як сабабгоре шавем ки иқтисодиёти мо баланд ба боло раваду шароити зиндагии халқи мо беҳтар шавад. бизнес барои занҳо чӣ маслиҳат метиҳад? Кадом хел бизнес барои занҳо чӣ маслиҳат метиҳад? хоҳари азизам, бисёр аст бизнесҳое ки барои занҳо хеле хубай. нигоҳ кунед, салон красотӣ барои занҳо беҳад бизнеси хубай, ана дузандагӣ беҳад бизнеси хубай, ана швейни сех беҳад бизнеси хубай, организациони момент, мисол ягон чизе ки организоват кунед ки доири ба пухтупаз, доири ба навин пекарни бизнес беҳад хубай, мисол торту мана ин чизҳое ки мекунанд, ин чизҳо бисёр бизнесҳои хубанд. ана кун еда на доставка на дом, то есть хӯрокае ки дар хона тайёр мекунанд, доставка мекунанд, инам беҳад бизнеси хуб аст. барои занҳо, именно занҳо бадана детский сад беҳад бизнеси хубай, курсҳои омӯзишӣ барои занҳо мана ин хел бизнес аст, чӣ ки тозаи озодаи осонай, мушкиле надорад, расходи бисёр надорад, ино бизнесҳои беҳад хубанд барои занҳо. дизайнерски услуга, мисол любой агар шумо компютер фаҳмед, чиза фаҳмед, дизайнерска услуга, мана проектни услуга, шита коғаз ба карда, мисол компютер ин чизо фаҳмед, беҳад осона. дида одиш сар карда гуфта омадастам. дизайн интерьер бисёр бизнеси хубай барои занҳо. ин чӣ гуфтага барои мисол чӣ ки занҳо мефаҳманд ки хона чӣ хел зебо кунад, занҳо мефаҳманд ки чӣ хел беҳбуд бошад, хеле хуб бошад. агар ки ҳамин чиза шумо надонед, хондан дар кор, камак рафта хондан дар кор шумо тез ёд мегиред. баъд соҳаи маркетинг, ба команди маркетинг, маркетолог шуда команда сохта кардан, мана командаи кадрови агентства сохтан. то есть ин кадровое агентство як компания ки мисол дигар компания аз ҳисоби мутахассис таъмин карда метавонад. мисол ин корҳо, ин бизнесҳо барои занҳо хеле бизнесҳои хеле хубанд, ҳам мешудагӣ ҳастанд, нағз мешудагӣ бизнесҳо ҳастанд, просто камтар омӯхтан дар кор. занҳо зебогия нағз мефаҳмад, занҳо мефаҳмад ки дизайн чӣ хел буданаш дар кор, интерьер чӣ хел буданаш дар кор. барои ҳамон ҳамин чизҳо ба направление гиред. далше компания кушодан барои командаи тарҷумоно, мисол 20 тарҷумон ҷамъ кунед, як мисол направление тарҷума кардан гиред, мисол қоғазҳои юридикия тарҷума кардан, мисол бисёр чизҳо ба тарҷума ба танқисӣ мекашанд одамо, кофта мегардад. як компания созед ки мисол тарҷумония фаҳмад, донад, мана ин чи мисол 5-6 тарҷумони бақоват бошад ки договора тарҷума кунад, қоғазҳои мисол мутахассисия тарҷума кунад. занҳо чӣ ки бисёр баъзе занҳо аст ки грамматика нағз мефаҳмад, хушрӯ медонад, ҳам диалекта нағз медонад. марҳамат кунед, ҳамин бизнесҳо занҳо ба хеле хуб мешаванд, бизнесҳои дараҷаи оли шуда метавонанд. барои ҳамон кунед. барои донишҷӯён чӣ маслиҳат метиҳад? барои донишҷӯён маслиҳат метиҳам ки аввал донишҷӯ ҳамон соҳае ки худаш гирифтагӣ ҳастад, ба ҳамон соҳа як стратегия сохтанаш дар кор. мана мисол агар шумо соҳаи тибба хонда истода бошед, хоҳед ки духтури бақувваттарин шавед, ҳамон направление ки шумо барои худатон выбор кардед,
дар ҳамон направлении шумо бояд ки мисол шумо хостед ки уролог шавед ё шумо хостед кардиолог шавед ё шумо терапевт шавед, ҳамон направление ки шумо направид вибор кардед, интихоб кардед, ҳамон направление ақаллан шумо 20 китоб хонед. Маслиҳати ман шумо ба мин ақаллан 20 китоб омӯзед, ин камаш ба баъд лоақл 10 то 20 одаме ки ҳамон соҳаба таҷрибаи бақувват дорад қатиш ҳамсоҳиба шуда таҷрибаи ҳавая омӯзед. Ин як стратегияи бақувваттарин аст. Агар ки муаллим мешудагӣ бошед, соҳаи ҳамон физика бошед, физика ба инженер шуто неастед, соҳаи ҳамон инженерӣ ба. То есть ҳар кас бояд ҳамон соҳаи худаш ба ҳамин направление ҳамин чизҳои гуфтаги мана омӯзад. Вақте ки шумо ҳамин алгоритми успеха истифода карда омӯхтед, чӣ хеле ки ҳозир ман гуфтам, шумо иншоалло ки муваффақ шуда меравед. барои ҳамон донишҷӯ бошедага вақтатонро холе нагузаронед. Як ҳафта ба як рӯз барои дамгиритон, барои ёру рафиқатон, барои ҳамнишинатон 2 соат ё 3 соат ҷудо кунед, дига ҳамин ба болои худатон кор кунед, ояндаи худатонро созед. Ахотир набароред ки вақте ки дар даври донишҷӯятон як рӯз шумо бефоида ҳамон як рӯз аз даст медиҳед, ин 10 соли ояндаи шумо ба зарараш мерасад. дар бораи гармхонаҳо як видео кунед. Ман албатта дар бораи гармхонаҳо видео мекунам. чиба ки ман ин бизнеса мехоҳам ки халқи умумӣ кунем. Мо мехоҳем ки халқи мо бисёртар ин чиза ёд гирад. Барои ҳамон дар бораи гармхона ман аз А то Я бо як отдельни видео карда сохта, хушрӯ карда шумо ба нишон медиҳам. Як видеои бақувват карда. Барои ҳамон дар ин бора хавотир нашавед. Ҳамин хел чӣ хел ва сохтан, чӣ хел ҷоба выбор кардан, чӣ хел мисол минтақа ба беҳтар мешавад, чӣ хел ҳамин температура даруни вай ба гармхона нигаҳ доштан, чӣ хел сортҳоя беҳтараша падбор кардан, чӣ хел деҳқона ёфтан. ҳамин чизҳо ман гап мезанам нисбати гармхона. дар ин дарсҳо мешавад. Ман ин ваъда мекунам ки ин дарс мешавад. Албатта ман гап мезанам, мефаҳмед ина чӣ хел кардан. кадом чизҳои асосиш аст, чизҳои дуюм дараҷа аст, якумин дараҷа чизҳо аст, дуюм дараҷа чӣ аст. Шумо бояд ки чиза диққат кунед, ҳамаша мегум. бо дигар савол аст, дар кадом районҳо хонаи дониш мекунед, мекушоед? ҳамватанони азизам, мо орзу дорам ки дар тамоми районҳои, дар тамоми шаҳрҳои вилоятӣ, то есть маркази вилоятҳо албатта ҳамин чиз шавад. Хонаи дониш чиба ки вай хонаи дониш барои халқ аст. علم میتیاد به خلق ما. هموطنان عزیز، ما علم میتیم به مردم. من درباره پول گپ نمیزنم یا درباره یگان چیز دیگه گپ. ما علم میتیم. چی با؟ علم یک چیزی است که یک عمر همراه شما میماند. علم یک چیزی است که یک عمر زندگی شما دیگه میکنه. زندگی فرزنداتون، از زندگی خویش و تبارتون با یک تاثیرش میرسد. وقتی که شما یاد گرفتید، شما هنرمند شدید، شما دیگر شدید، البته کاسبن این چی گفته؟ البته تاثیر شما از رفتار شما دیده یارو رفیقتون، خویش و تبارتون همش است دیگه شدن میگره. و دیده میآموزد از شما. و میبینید که شما دیگر شدید و هم دیده است میآموزد. برای همون ما علم میتیم برادر عزیزم. من درباره پول گپ نمیزنم. بسیارا گم میکنه که من فقط درباره پول گپ میزنم. و بعضی میگوید درباره دین گپ بزن، درباره چی گپ بزن. نه، من درباره حیات آینده شما ما علم میتیم. علمی که از پول قیمت است، علمی که همه چی قیمت میست. وقتی که شما با علم از خود کردید، شما شخصیتتون رو میسازید، شما شخصیت بزرگ شدن میتوانید، شما میتوانید که نقشه بزرگ سازید و در این حیات خودتون و جمعیت امروزه ما بهبودی خیلی خوب بیارید. با دلش هست گفتنی هستم که خانه دانش در تمام خداخواه تاجیکستان یک 5 ساله با مؤسسه میسازیم. برای همون کدومتون که هنر دارید، کدومتون که توانا هستید، کدومتون که همین عقیده میفهمید و همین فهمیشش بمیرسید، مرحمت قطعی ما همکاری کنید، ما دستگیری میکنیم، ما یک جای کار میکنیم. همین من برای خودم نمیکنم که اینا برای خلق کرده استودیم. برای همون اگر که ما یک جا باشیم، خلق ما تستتر صاحب علم میشه، تستتر دیگرگونی میشه. دالش ستوای مارکتینگ چی مصلحت میتید؟ برادر عزیزم، ستوای مارکتینگ بیزنس خوب است، نه که همون وقتی که شما وقت دارید که همین بیزنس وقت جدا کنید. هر یک بیزنس یک ریسورس در کار برای وای بیزنس ساختن. ریسورس اینچ پول میشد، وقت میشد، هنر میشد، علم میشد، کماندا میشد، کادر، تو است متخصص بقوا تکنولوژی میشه. یکی از ریسورس اساسی که شما ستوای مارکتینگ باید استفاده کنید و همین بیزنس سازید، این کیه؟ این چیه؟ این وقت در کار است که شما این بیزنس سازید. برای همون وقت اگر شما وقت جدا کردن نمیتونید برای این بیزنس هر روز 2 ساعت یا 3 ساعت،
шумо бизнес сохтан наметавед. Ин бизнес хубай, бизнес нағзай. Неки фарқаташ калонай сетевой маркетинг аз финансовая пирамида. Ҳаст сетевой маркетинг, ҳаст финансовая пирамида. Сетевой маркетинг як модели бизнес. Ин бизнес модель такой. Неки сетевой маркетинг, то есть фарқияти калон дорад аз финансовая пирамида. Финансовая пирамида бошад. Вай кадом вақт ба финансовая пирамида мешад. Финансовая пирамида ҳам вақтест ки ҳамон компания ки шумо даъват мекунанд маҳсулот надорад. Шумо даъват мекунанд ҳамин бизнеса кардам, не ки ҳамон компания на ягон маҳсулоташ нест. Маҳсулот гуфта чиза мегӯям, ё хизматрасонӣ, ё ки ягон продукт дорад, ё ки ягон мисол пишевой добавка дорад, ё ки намедонам ягон парфюмерия мефурӯшад, ё ки ягон косметика мефурӯшад, ё як чӣ мефурӯшад, як маҳсулоте ки ва дастатон хати қапида метоед. Ҳавай реальни маҳсулот буданаш дар кор. Агар маҳсулот набошад, значит ин компания мисол агар ки даромади шумо гон ки ту дигар одама даъват кунӣ, пулдор мешӣ, ту дигар одама даъват кун, пул кор мекунӣ. Не ки шумо ба вақте ки пул метиҳед, дастатон ба ягон маҳсулот натиҳанд. Вақте ки шумо пул метиҳед, ягон хизматрасония накунанд шумо ба анамун моддат ба финансовая пирамида. А хотиратон набурад ки финансовая пирамида ин ҳамон компания ки гӯям шарикони вай компания фақат даромад мегирад аз ҳисоби ки якдигараша даъват кардан мебиёд бизнес ба ё, не ки ягон маҳсулот надорад ки тиҳад клиент ба. Вақте ки шумо меред пул метиҳад, шумо ба косметика метиҳад, пул метиҳад, ё ки шумо бад метиҳад. Бад ин пишавӣ добавка мисол метиҳад, витамино гӯем. Ё ки шумо пул метиҳад, шумо ба ягон хел компютерни программа метиҳад, ягон хел обучение метиҳад, ягон чӣ ин хизматрасонӣ. Он вақт ба ин бизнес ин кора кунед мешад. Баъд бисёрото ҳамин поин ҳамин комментарҳо бисёр нависте LNS и так дале. Бродаро, ман ягон компания рекомендовать намекунам. Баъзето нависте ки ман ин компания кор кунам ё не. Баъзето навистед ки ҳамино фахр мекунанд ки шумо ба кадом вақте дарс дода будед ино. Бале, бродари азам, ман ҳамин сетевои компания ба дарс додагам. Amway ба, Marie Kay ба, Herbalife ба, там Fiberlake ба, TenShay ба, ягла компания ман дарс додаги. Ягла компания сетевои компания ман дарс додаги. Барои ҳамон ман ҳеч гуфта наметавам шумо ки шумо хез равед фалон компания кор кунед. Не, бродаро, саволотан хото. Ман хотиратон боша гуфтаги корпоративни культураи компания мо соблюдат кунед. Якум мо дар бораи политика гап намезанем, мо дар бораи сиёсат ҳамкорӣ надорем, намефаҳмемам, намекунемам. Мо хатя як образование, ман дипломат тамом кардаги. Не ки ман соҳибаи ба сиёсат ба хуш намешам ягон вақт. Дуюм чизе ки ман шумо мегӯям, дин ба мо хуш накунед. Саволои дар бораи дину, дар бораи чӣ дигар роботиед. Домилоҳо пур аст ки ҳамин Тоҷикистон ба чӣ бисёр аст, домило бисёр аст. Ҳамин мумкин дигар миллатҳо ба олимаш бисёр бошад ки халқ ба технология ёд тиҳад ва як чиз дигар. Ҳозир Тоҷикистон ба ҳама чӣ бисёр, домило бисёр аст. Мана савол тиҳед ва ё профессионална шумо ҷавоб тиҳанд. Ин мазмуне надорад ки ман намедонам ҳеч. Не, ман мумкин бисёре мардум Қуръона ман бисёр тохонам. Дар муддати 42 сол ман умр дорам, а ҳамин аз синфи сеюм 9 сола 8 сола будам ки ман пеши устоз мана мондан ки модарам ки хондам, то ба ҳамин рӯза ман ҳар рӯз 1 соат Қуръон мехонам, то ба ҳамин рӯза. Барои ҳамон манам Қуръона як қисмаша аз ёд медонам. ва медонед як шампури қарзон ман то сураи таборака аз ёд медонам. Манам ният дорам ки полни Қуръона аз ёд мекунам то соли 2023 то 2025 худо насиб карда буд. Манам мехоҳам ки аз ёд кунам. чуба ки Қуръон фикронаи одама тоза мекунад. Барои ҳамон саволои диния профессионало батиҳед, ама одамое батиҳед ки ва профессионалан шумо ба ҷавоб диҳанд чикор кардани вай. Ман барои худам хондаги Қуръона мехонам, барои зиндагии худам, фарзандҳоам нағз тарбия кунам, инсони хуб бошанд. Сеюми чизе ки ман шумо ба гуфта будам, моя хуш накунед, ин чи саволое ки дар бораи национални характер дорад ё чи ин савола ман ба натиҳед. Мисол тоҷикин хел, узбекун хел, русун хел, немесин хел, ин гапо. Ман хизматгори миллати дунёям, ҳама ба ман хизмат мекунам. Илм фақат принадлежит Аллаҳу. Ҳамин илме ки банда ба ҳаст, сарфи назар кадом банда ай ва илм а худованд ай, а банда не. Ман фақат як сабабгорам. Ранге ки қадди кӯча мебаред ки як ҷо ба стрелка аз кӯчаи Лелина ё ки кӯчаи Рудаки ё ки кӯчаи Фирдавсӣ, ман ҳамун стрелка, ҳама қаррол боз мекунам, як сабабгорам. Ман ва илм аз худованд ай. Барои ҳама қадар ман любой натса ба хизмат мекунам. Кори мо ҳамин хел, коре ки ман мекунам, меҳнате ки мо мекунем ҳамин вобаста ай. Чорумин чи ягон вақт ман ин хел саволо натиҳед нисбати ин компания чӣ фикр доред, нисбати вай лидер чӣ фикр доред, нисбати ин политик чӣ фикр доред. Мо ягон вақт агитатсия намебарем, мо ягон вақт реклама намекунем, мо ба ин интерес нест. Ман баъзе одам мебиёд, ман ба як гала пул пешниҳод мекунад ки ман ҳама қапул метиҳам реклама кунед фалон продукти ман намекунам. Чӯба ки ман ин кора намекунам.
аввал политика анамин 22 сол аст ман тренерам аз 2007 компания самоа сохтаги мо 13 сол мешад то ба ҳамин рӯз корпоративни культураи мо фундаменташ ҳамин хел истодаги ҳамин хел рафтан мегирад барои ҳама қадар бародари азам ин савола дига ман ба натиед ки шумо ман ин компания чӣ фикратона нисбати компания LNS ёки TNC ёки ягон ти дига ситивои маркетинг не бародаро ман ягон компания ба тавсия намекунам ки ин компания беҳтар аст ё вай компания беҳтар аст ҳаракти худатон одами калони худатон фикр карда баред не ки бизнес ситивои маркетинга омӯзонда наша ёд гиред агар ки дилтон ҳамон кора карданай аввал омӯзед баъд кунед саволи дигар ҳаст дар бораи боғбонӣ гап занед дар бораи боғбонӣ гӯед ҳамватанони азизи гиромӣ ман дар бораи боғбонӣ программаи пурра карда метиҳам ба шумо ман гап мезанам дар бораи чӣ хел зардолуқати кор кардан чӣ кор кардан гӯя касал нашад ҳосили хуб тиҳад дар бораи боғҳои интенсивӣ гап мезанам дар бораи боғҳои супер интенсивӣ гап мезанам дар бораи нок чӣ хел кардан дар кор ки нок дар омаде кадом сортош хуб мешад дар бораи чормағз кадом минтақаҳои тоҷикистон ба чормағза кунед ҳосили хуб метиҳад и так дале дар бораи ангур кадом сортош выгоднее кадомаш невыгодна кадомаш осон фурӯхтанаш кадомаш ҳосили нокиши зиёд аст дар бораи ино гап мезанам дар бораи чӣ гум писта гап мезанам дар бораи бодом гап мезанам дар бораи анор гап мезанам дар бораи слива олу гап мезанам ҳамин чиза ман сохта шумо ба мегум ҳар якташ бад ваяш карда хушку карда ба шумо мефаҳмам даже именно болои кор ба ман ино ҳаракат мекунам ки шумо нишон диҳам ман ҳозир соли якум чиҳо карданам шумо фақат тайёр карданам проблема боғдорӣ ба нест ё проблема замин ба нест проблема фикронаи одамо ба аст проблема нотавонии ману шумо ба аст проблема хомингарии нақшаҳои ману шумо ба аст чӣ ба ки мо ҳозирам ранги ҳамин чӣ хеле ки қадимаҳо мекарданд додои бобом ҳамон хел мекунам гуфта шиштагӣ ҳамон ба одат кирд барои ҳамон шумо сабр карда камтар пул ҷамъ карда пасандоз карда капитал сохта истед барои чӣ ман шумо гуфтам ки пула пасандоз карданаш ёд гиред фикрона дигар карданаш ёд гиред аста просто пула ҷамъ карда истед худо хоҳад ҳамин ба мебиёд ман мегум шумо ҳамин чиза мефаҳмед бисёр чизи хуб баҳра мегиред ба худатон хуб сабр карда истедон дар бораи боғбонӣ ман ин хел чизҳо ман мегум агар ки шумо дар ҳақиқат мехоҳед ки боғи сеҳат кунед сабр карда истед ман хато кардагӣ 2 бор 3 бор баъзе ҷоҳои боғама алиш кардагӣ баъзе ҷоҳои дарахтҳои боғама мурдан бо аз сари нав кардагӣ ман 13 сол аст ки боғдорӣ карда истодиам 13 сол таҷрибаи хуб дорам ҳамон таҷрибаи худама ман ба шумо мерасонам хуб саволи дигар дар бораи бизнесе ки дар тоҷикистон мешудааст маълумот диҳед ҳамватанони азизам ман якта ҳар якташ ба ҷудо гуфта мерам майлаш шумо дар барномаҳои ояндаам нигаҳ кардастед мисол ман ҳар як барнома ҳозир то ахира ҳамин барнома ба дар бораи чӣ хел фермаи говӣ сохтанам гап мезанам худо хоҳад ман ҳозир успед кунам саволоне ки бисёранд ҳаракат мекунам ки ҳамин барнома ба 1.5 соатам ки шавад ҳамин барнома ман гап мезанам хуб барои ҳамон дар бораи бистане таги 30 мумкин ки ман шумо маълумот дода метавам оянда ба ҳар як ҳафта ба як направление ба гап мезанам барои ҳамон худо хоҳад ки 20-30 бизнесе ки мешавад дар тоҷикистони ояндадор ҳаст ҳамон бора шумо маълумот мегиред хоҷагии деҳқонӣ дар Россия чӣ хел кардан мешавад хеле хуб мешавад ҳамин бисёр қишлоқҷоҳои бисёр мана ин чӣ мегӯянд древниҳои ҳамин Россия бисёраш ҳозир беодам мондагӣ шумо агар ки ҳамин қишлоқи худатон 5-10 коргара баред ҳамонҷо ба хоҷагии деҳқонӣ кушоеду картошка мекоред карам мекоред чизе ки мешад ҳамонҷо ба мисол ҳамон яраша минтақаш ба мисол чизе ки мешад кунед хеле хуба чӣ ки мардуми мо коргарай дар он ҷо осонтартон мешад агар ки ният кардан бошед мехоҳам кунед гӯед рафта кардан гиред натарсида рафта кардан гиред ягон қинигариш нест фақат коғазаш якта юриста мегиред аз худи ҳамон местни одамо рӯсои худаш ки коғазҳотон асос карда тиҳад коғазтон як бухгалтераш ма местни одамош гиред ки худаш мисол ҳисоб китобаш рафта кардан гирад шумо ба осон меша коратон аста ёд мегиред аввал вел баъзан шумо фреб мекунад баъзан дурӯғам мегӯд ҳеҷ гап не 1 бор 2 бор 3 бор ёд мегиред ман ҳама мехел карда ёд гирифтагӣ аста чӣ ба ин гапа гуфтам ки бухгалтераша гиред аз худаш чӣ ба ки налоговаш ба худаш давутоз карда рафтан гирад шумо касе ғам натиҳад ана юридически документацияшам якта ҳамонҷи юр компаниё ё ки юристе сдельна мегиред доимо ойлик ба нагиред юриста сдельна гиред достаточно пулаша метиҳад регистратсия
карда метед шумо ба ҳамин документотуна бо вақти дар коритун ба договор дар кора ме чиз дар кора сделна пуляму як договора метед карда метед сделна қати юристо кор кунед пур унҷа ба юрист ҳама қа бисёрас ки ҳамин расиба чӣ бисёра юрист бисёрас бо ипотека квартира грам ё не дар шаҳри Краснодар зиндагӣ мекунам устоз ҳамватанони азиз агар ки шумо дар Россия зиндагӣ дореду мумкин ки гражданин Россия бошеду анами шумо ба вай ҳар моҳ вай метед ку квартплата метед ку ҳар моҳ квартплата дода истодед и так далее шумо анализ карда бинед пуле ки ипотека ба квартира гиредага ипотека ба диққат кардестед ипотека бага квартира гиред ҳамин ипотека ба квартирага гиред пуле ки ҳар моҳ аренда метед ку агар ҳавай қати рост бошад на мисол шумо ҳар моҳ аренда ба 30,000 рубл дода истодед мисол ҳар моҳ аренда ба 30,000 рубл дода истодед шумо граждан Россия агар шумо ипотека квартирага ду ҳамон як моҳа пули погашения ҳамон банк 30,000 бошад ё ки 25,000 бошад ҳамон муддат ба гиред чибаки ҳамон пуле ки ҳар моҳ и так шумо аренда ба дода истодед ҳавай мерад аста квартира шумо мемонад ва шумо и так дода истодед ку все равно дода истодед ҳамон пула ва шумо ба квартира мемонад все равно ин ба фоидаи шумо мешад чибаки 3 сол 5 сол 10 сол ага ҳамонҷо граждан Россия бошеду 20 соли дига ҳамонҷо зиндагӣ кунед ага баҳробир якҷо дар кор ки зиндагӣ кунӣ баҳробир вай пули шумо метед дигароба луши ҳамон пула тиед хона худатон мемонад вай беҳтар не ки агар ки мисол аренда шумо ҳар моҳ гирифта истодед 15,000 рубл ба ҳар моҳа оплата банк 50,000 бо накунеду ин кора кунед ки ипотека ба квартира гиред ки баъд қарз ба мефуред пулотон нест мешаванд азоб мекашед дар кор нест бо накунед ин кора дар ноҳияи шаҳристон устози азиз ба фикри шумо кадом бизнес кунем шаҳристон ҷои зебо бале манам медонам шаҳристон ҷои зебо як умрами рақати тамоми мардуми тоҷик мерад мебиёд хуҷанд мебинад ин чиза шаҳристон ҷои хуб аст ҷои зебо аст шумо се намуд бизнес кунед дар шаҳристон хеле хуб мешавад якум намуд истеҳсолоти ягон маҳсулоти натуралӣ ман хотирам ки як бача пешам омада буд доимо мегуфт ки маълим ман чӣ кор кунам ман гуфтам як молочный продукт бурор қаймоқи шаҳристон гуфта ҳамон бача ҳамин маҳсулота буровард аввал номаш кимчи ки буд як номаш кимчи ки буд омад гуфт ки маълим ман ҳамин ширу қаймоқам овардастам шаҳр ба фурӯх нарафта истода сисон ман гуфтам номаш чӣ як номи чимчи гуфт ман гуфтам око худат фикр карда буро ту конкурентоспособна барои шудан номата правил намуд ман қаймоқи шаҳристон гӯя ки любой одам медонад ки он чизи тоза бо давои тоза ҳамин қаймоқи шаҳристон нависта бурорадаga тамом магазиние ки медод ку якдам ба бораша гирифтана сар кардан барам агар шумо дар ҳамон ҷо бошед шумо ҳаракат кунед ки ё ферма кунед ҳаракат кунед ки реабилитационный центр кунед реабилитационный центр менавед чӣ ин як курортная зона ин беҳад бизнеси хуб мешавад дар территорияи шаҳристон ана профилактически чизҳо сохтантун дар кор бинед мана барои туризм кор кунед направление туризма кор кунед барои дамгирии мардум баъд рӯи роҳа дидед чӣ қадр кафею ҳамин чӣ бисёр аст просто ҳамаш аналогично похоже ҳамин похоже кафе инаш манту мефурӯшад ваша манту мефурӯшад ҳамаш похоже шумо як чиз дигартар кунед неки закусочная чибаки трасса дальше сервис автосервисе хуб кушед ҳамин вес шаҳристон ҳам дорафтагиш бе ягон та автосервис нест як мошин шикастанӣ дорад вулканизатсия буданашак як чи поим мефуреду тарафи истрафшанба баъд ягон чи ёбед меёбед шаҳристон бо ягон чи ҳамин чизо нест ман ҳамин чизҳо все равно мардуми мо ба даркорай оянда ба ҳозир даркор аст оянда тем более даркорай хай фаҳмо якта мойка аст ки як бор кор мекунад як бор кор намекунад якта мойка аст ҳамон сари раба пеши ҳамон дута шер истодагӣ ба то кор мекунад то кор намекунад бо хушаш биёд мекунад бо ҳавай барои грузовикҳои калон буда вай чанд боре ман мефурам мехоҳам мошинам шум як се бор аст намеёбамаш баъд ҳама қадар ҳамин чизҳо пул мебиёрад шумо ба мойка пул мебиёрад вай пул мебиёрад ҳамин чизҳо ана ҳамон закусочное ки мегӯям ҳархела кунед шумо трасса бастед ҳамин трасса ин пулай трасса закусочное ҳархела моҳи бирёни нағз кунед просто дута бассейна монед моҳия монед просто дута бассейна моҳӣ ин трасса дасти худаш қати бардошта жарид карда додан гиред ҳамин трасса хубтарин аст онҷа ҳам ба нағзиш ки онҷа ба оби тоза аст ҳаме чи ин бизнесҳои хуб карда метавонед дар ҳамон трасса беҳад хуб бизнесҳо карда мешавад ҳеҷ чи ки натоистед ҳамин суратҳои ҳамон шаҳристон гиред интернет ба партед ҳамин иностранцҳое ки интересоват мекунад ҳавоя гиреду кӯҳба гардонед ҳамин ҳеҷ чи ки ҳунар надошта бошед ақал ҳамин кора карда метавонед
расмои беҳтарин ҳамон ҷо озераҳо аст боло ба кӯҳ ба ҷоҳои хубаша сурат гиред, чизҳои нағзаша, паррандаҳои хубаша, алафҳои беҳтаринаша интернет ба партед. иностранцо заинтересован мекунад, телефонотонро монед вай мебиёд гирифта ҳавая гардонед ҳамон ҷо хона меҳмонхона точно доред, ман медонам, аммо адаптировать кунед барои иностранец. Якта душевой кабина монед ҳамон ҷо, якта унитаз монед, всё ҳамон вай спокойно омадан метавад, туриста қабул кардан метавед. Ба ҳузур пожалуйста қабул кунед, суткаш ба пулаша гиред, хизматаша кунед, ҷавоб диҳед. Ягон чиз дига дар кор нест. ман гум мекунам ки ман ҳозир 10 та қариб идея додам шумо, агар ки одами кор мекардаги бошед, кори ҳисобаша меёбед. савол дар бораи хонаи дониш шудааст. Китоба мешавад ба хона оварда прокат хонем ва боз баргардонем? Конечно, окоҷонам. Ва дар хонаи дониш 4 та услуга, даже 5-6 та аст, 4 та шумо фаҳмидантон дар кор. Якум, ҳамон ҷо рафта 6 та китоба хонда метавед, бепул беҳич. Ин ягон шумо ба шинед хонед, монед буромада буравед. Бо рӯзи дига биед бохонед. Мисол. Дуюм, китоба метавонед ки харед. Пулатон бошад, харед гиред, баред, баред, ин худатон мешад. Любой момент. Сеюм, пул надоред, прокат багиред. Гиред, пожалуйста, проката бурда хонатон ба. Вай мана мисол китоб 100 сомоне. Унҷо 2 сум, 3 сум, 5 сум мехели проката. Мехели китобҳои қимат мисол аз 200 сум сар мешад то 5 сум мехели. Ана 2 сутка 3 сутка шумо дар коритон мехонед, бурда мемонед. Чорум, китоба харидеду, хондеду, омӯхтеду. Баъд аз 1 маҳ, 1.5 маҳ вай китоб шумо дар кор нашуд. Неки сифати китоба шумо эҳтиёт кардед, хат накашидед, чиркин накардед, китоба гардонда биёред. Мо китоба шумо бо мехарем обратно. 50% скидкаш қати бо мо мехарем. Ма ҳава аз дига ҷо Россия дига ҷо воз заказ намекунам ки қимат набиёд. Бо барои халқа мо гирифта баробар шумо ва китоб истифода кардед, все равно чиркин шуд, мо медонем. Барои мо скидкаш қати обратно мо ва китоба шумо мегирем, бо дигаро меомӯзад. Шумо бошаш ба дига китоб мегиред, ё ки дига китоб прокат мегиред. Шумо бам хуб, халқ бам хуб, шумо бам хуб. Вот, барои ҳама қадар ҳами чизҳо ҳаст мода кунем. Унҷо ба тренингҳо ҳам мешад аста-аста хонаи донишба, бисёр тренингҳо ҳам мешад ояндаба, бисёр вохӯриҳои хуб мешад хонаи донишба. Мо ин ҳозир аввалаш аста-аста карда истонем, баъд ҳамин чӣ мебиёд, худо хоҳад. Муҳтарам устоз, кинои наставник кай мебурад? Мо интизор будем ки кинотеатрҳои октябр ба сар метиҳанд, ман ҳамин октябр ба сар мекунем. Худо хоҳад, ман ҳамин рӯзи 16 ман ҳамин октябр 90 солагӣ, ба фикрам ё 95 солагӣ, ман хато накунам, ё 90 солагӣ аст, ё 95 солагӣ кинои тоҷик аст. То есть якумин бор киное сабт кардагианд. Шумо тасаввур мекунед, ҳамин қадар сол шуд, уже 90 сол, 95 сол. Хотирам моро точно намерам, рӯзи 16 рӯзи кинои тоҷик аст. Премьераи кинои мо мешад. Аввал мо версияи вайша мекунем. Мо 2 та кино дорем. Якта кино мо версияи барои кинотеатрҳо ҳаст, дигараш кино барои телевизиони ва сериал. Пут наставника ин 5 серия, ин сериал ва барои телевизиону, барои чизо мебурад ва пуррагиш қаттида кино. Ин дуюмаш. Якумаш бошад барои кинотеатрни версия, номаш 1 миллион. Мебурад тамоми Россия ба дига ҷои дига кинотеатрҳо ба худо хоҳед мебинед. Мо ният дорем ки вай ба худо хоҳад ният дорем ки ё декабр ба ё ки вай ба агар ки коронавирус тамом шуду декабрро кинотеатрҳо иҷозат диҳанд, моҳи декабр ба тамоми СНГ ба сартем. Агар ки нашад, хай қалан феврало ба иншоалло. Дар бораи инноватсия ман албатта программаи хуб дорам. Чӣ ба вақте ки ман мисол ман мехоҳам ки мардума мо аввал фикронаша тайёр кунем, баъд дар бораи инноватсия ҳар як направление ба гап занам. Ман мисол образование ба гум чӣ хел инноватсия системаи образование ба истифода кардан. Ман мисол гӯем дар бораи фермерски хозяйство, мисол ҳамон гӯем боғдорию, манами селски хозяйство, теплица, ино ба чӣ хел технология истифода кардан, кадом инноватсия навигариҳо аст, дар бораи автоматизация бизнеса, дар бораи мисол хизматрасония, куҷо ба инноватсия истифода бурда метаведтун беҳтару хубтар. Ман дар ин бораҳо албатта программаи хуб дорам. Просто аз сабабе ки 90% мардуми мо ки кори сиёҳ ба банд асту кори оддӣ ба банд аст, ман маҷбурам ки аввал фикронаи мардума ҷудо кунам, дигар кунам, ба аста-аста ҳамон ба бием. худо хоҳад ҳам ба мебинем. Бе инноватсия мо пешрафтан наметавонем. Бе технология мо пешрафтан наметавонем. Худатон нигоҳ кунед, солҳои мана мисол 70-ум, 75-ум ҳамин Корея 60 дурӯғ нагум ё 67% буд, ё ҳамин хел ё 63% мардумаш селски хозяйство замин ба кор мекард, машғул буд. Селски хозяйство машғул буд, кишоварзӣ ба.
бо худаша таъмин кардан наметавист. Ин шароити ҳозири имрӯзи мо халқи мо як галаш замин ба машғул не ки бо хуто мо таъмин кардан натависта истодем. бо аз дигар ҷо ҳамон маҳсулоти хӯрока оварда истодем. ҳамин мардуми Корея ҳамин хел буд. солҳои ҳамин Южни Корея солҳои 70 ва солҳои 60 65 ман ҳамин хел буд. ҳозир бошад ҳамаги 5% 6% Корея замин ба машғулай не ки ҳам худаша таъмин карданай ҳам бо содирот карда истодай. А ҳисоби чӣ? А ҳисоби технология, инноватсия. барои ҳамон мо ин обязательно дар бораи инноватсия ман бародаразам бисёр сухбанҳо мегӯм. раҳмати калон хеле хуб меша. далше ман нақшаи аз банк пул гирифта якто магазин кушоданиро дорам бо як нафар. Вай одам 3 сол аст дар ҳамон соҳа кор кардастан. Кунем ё не? бародари азизам, агар вай одам дар он соҳа кор карда истода бошану таҷриба дошта бошану шумо аввал қатъи вай одам камтар истода кор кунед. Шумо худатонам кор кунед қатъи вай одам камтар ки шумо ҳам таҷриба гиред, шумо ҳам фаҳмед ки ҳамин чиз шумо ба мешад ё намешад. қатъи ҳамон одам кор кардан метунед ё не? Чунки вай партнёри беҳад кори вай дорад, психологически як эмоционални притирка дорад. барои ҳамон пеш аз оне ки қарза мегиред аввал қатъи вай одам як ним сол кор кунед. агар ки муносибатотон хуб шуду дуруст шуду нағз шуд баъд гиред вай беҳтар. Чунки ҳозир шумо равед аз банк қарз гиреду ба камака кор кунеду кортон нашаваду вай баъд шумо баъзе хатоиҳо бинед. мумкин ки вай одам ҳозир муҳтоҷи пул аст ки шумо мегӯед ки биё якҷоя кор кунем ту пул ги аз банк ман ба те. мумкин ки ҳам бизнесаш ба сахт пул зарура. барои ҳамин кора карда истода. барои ҳамон аввал маслиҳати ман шумо равед қатъи вай одам аввал як 6 маҳ кор кунед, фаҳмед действительно дидед ки бизнес прибил метиҳад ё не, реально бизнес даромадаш ҳаст ё не, вай одам бизнеса управля карда метавонад ё не, дарони бизнес чӣ шуда истода, дарони бизнес порядка ҳаст ё ки бардакай дарони бизнес. дарони бизнес агар ки саро чошошу пошу бардак бошад унҷо ба чӣ дар кор шумо қарз гирифта унҷо вложит кардан. вақте ки банк шумо пул мегиред шумо обязаны пули банка гардонда додан. банк ин ҷуръату нест ки қатъиш бад биед гӯед ки ҳамсинф бад метиҳам, хай имрӯз не пагани метиҳам, кӯшидагим не хонам амин ҷиба ку. банк ба ин кораш нест. банк мефурӯшад хонатона, залогатона мефурӯшад. барои ҳамон банк ин риски калонай. банк ҳамон вақт ба пул гиреда банке гарантированный система бошад ки даромад диҳад. баъд бисёриҳото менависед чият ба ки ман 40,000 дорам ё ки 100,000 руси дорам ё 40,000 сомонӣ дорам ё ки 1 миллион руси дорам ё ки 5,000 доллар дорам. ам мехел чӣ кор кунам, камтар пул ҷамъ шудагӣ аст и так далее. бародаро азизам, ҷамъ карда, тоқат карда, сабр карда, мана гӯш кардан гиред. ман чандин бор аз ин гапе мегӯм, бо такрор мекунам. пула пасандоз карда ҷамъ карда истед. нигоҳ кунед чӣ ба ҳамин одамо уже навистана сар мекунад. 100,000 дорам, 50,000 дорам чӣ кор кунам? чӣ ба ҳамин одамо навистан сар мекунад? чӣ ба ки иммунитети денежный иммунитет надоранд. чӣ гуфта иммунитет? иммунитет нигоҳ кунед, ҳамин пул қатъи одат кардагӣ нестанд. вақте ки пул қатъи одат кардагӣ неста, ҳамин пул как будто мушай карда истода заминоба. ҳамин пула чӣ хеле карда нест кардан наргорда. чӣ ба ки пештартар одат шуда мондагӣ. 5,000 доллар ҷамъ кард рафта мошин гирифтам, 2,000 доллар ҷамъ кард рафта ремонт кард. то есть ҷамъ карда расход кардан, ҷамъ карда расход кардан. ҳамин чи одат шуда мондагӣ. барои ҳамон ҳозир камкак пулай намедонед дастош мехорад ки ягон кор кардам даронаш ба ким чиз хорида истодааст, як кор карда ҳамин пула нест кардан дар кор. ман ба шумо маслиҳати хуб метиҳам. ҷамъ карда сабр карда истед. ман бисёр направлениҳоя гуфта мерам. ҳамин вай направлени шумо дар кор нест. аз дарони 20 направление ки ман мегӯм, якта шумо ба беҳад наздикаш, якта ҳама хубе ки шумо ба маъқул мешад, ҳама хубе ки шумо дар коре ҳавай ба банд мекунед. мана мисол ман имрӯз ака коз баттар дар бораи фермаи говӣ гап занам, шарт нест ки ҳаме шумо давидарави фермаи говӣ кушед. мумкин ки шумо дига чӣ дар кора. барои сабр карда истед. сабр карда истед. ман албатта 30 40 50 мумкин намуди бизнеса ман шумо ба аз дарунаш ранг ба монанди ки кушода нишон метиҳам. вақте ки шумо ин чиз дидед, фаҳмидед, ҳамон чизи дар коритона гирифта кор мекунед. ҳамин бизнес шумо дар кор нест бачаҳо. ҳаме чизе ки мисол мана гӯем дар ин дунё мегузарад, ҳаме ва шумо лозим нест. ҳамин бизнесҳо мисол ман дар бораи кафе гап мезанам, дар бораи детская одежда гап мезанам, дар бораи транспортни компания, дар любое направление, парикмахерский ё он чиз дига, магазин кушодан, самбусахона кардан ё ки чӣ чизе ки бошад, хожагии деҳқонӣ кардан. шумо бояд ки ҳамонеша кунед ки ҳамон ба шумо ба худованд таланти бақувват додагӣ. барои ҳамон пула ҷамъ карда, сабр карда, тоқат карда истодана ёд гиред. хуб,
ман чанде як барнома ба гуфтагӣ будам ки вақте ки пул дошта бошед ягон кас ба нагӯяд ки пул дорам. Просто ором гардед. хуб ором гардед ки ягон кас надонад ки шумо пул доред ва беҳтар. Вот чибаки вақте ки ҳамон дарсҳои ман гуфта рафтам якчанд направлениҳои бизнеса аз даруни ҳаво мумкин 20-маш ё мумкин 10-маш ёки 15-маш ёки 25-маш ҳамон бизнес аст ки барои шумо даркорад. агар ки шумо саросима шуда ҳозами пули дастангитона мисол ман дар бораи ферми говӣ гуфтам ё дар бораи магазин детской одежда гуфтам ё дар бораи парикмахер гуфтам, шумо пултон расход кардед, пултон капитал бурафт, ба кор шуд нашуд ин худо медонад. Ба як бора як 10 ё 15 программа ба крафтем шумо фаҳмидед ки ман ҳамина кардан дар кор будай. бад уже бо пул надоред, бо маҷбуре ки 1 сол 2 соли дига ба пул ҷамъ кунед ки бад бо ин кора кунем. хуб барамон сабр карда меистем. як тавр нависта ки устоз аз мешавад ки мо аз хонаи дониш аз китобҳои барои переговор бурдан сар кунем. бале аввал сар кунед. шумо переговора ки ёд гирифтед дига кортон беҳад осон меша бародаро. ман шумо ба хотир думай барномаи гузашта гуфта будам ки 15 минут переговор мебаред, 15 минут. ҳамин 15 минут натиҷаи чанд пул кор кардантон ҳал мекунад. ҳамон 15 минут ба шумо пул кор мекунед, 2 сол 3 сол кор кардагитон ма не, ёки мисол 1 сол ремонт мекунед ё дома месозад. Не, ҳамон муддате ки 15 минут 20 минут переговор мебаред, ана ҳамон муддат ба шумо пула кор мекунед. Деньги зарабатывать когда вы делаете работу. Деньги зарабатывать, когда вы договариваетесь. То есть ин пула кор мекунед на он вақте ки шумо кора карданед, а вақте ки анамонча чихел гапзанон кардед. ман шумо ба технология ведени переговор ёд метиҳам. чотки системаш қатӣ. хуб дарсҳои ояндам ба технология ведени переговор, чихел переговора бурдан аз аввалаш то ба ахираш ки ҳамон чизе ки шумо ба даркория ҳавай шавад. ин чизам нишон метиҳам, ёд метиҳам бродаро азиз. ҳамаи кора ман барои шумо карда истодиам, анде ки шумо баҳра баред, анде ки шумо тавоно шавед. устоз азиз дар дарси 4 то ё 5 гуфт ба дар бораи ҳунари худодод гап задагӣ будед. ҳава чихел ёбем ҳамватанони азизу гиромӣ. бале шумо бояд ки ҳамон ҳунаре ки шумо ба худо додагӣ ҳаст ҳавая тараққӣ кунед. ҳамин инсон ба зиёда аз 200 талантай, ман бисёр омӯхтагӣ, зиёда аз 200 талант. ҳамон якта талант шумо ба ҳавай беҳад худо дараҷаи олиш қатӣ додагиай. шумо бояд ки ҳамон таланта ба пеш барад. мисол як кас духтури беҳтарин шуда метавонад, як кас инженери беҳтарин шуда, як кас домуллои беҳтарин шуда метавонад, як кас мисол чӣ гум, як кас дига мисол муаллими беҳтарин шуда метавонад, як кас боғбони хуб. ҳамон чизе ки худованд додагиа ҳава тараққӣ тиҳед. чибаки вай ба хости худовандай, вай ба ки хости худовандай дасти шумо қати худованд беҳбудӣ мебиёрад дар ин дунё. шумо фақат сабабгор месозад. шумо не ки агар ки ҳамон ҳунара тараққӣ додед, шумо барака меёбед. як худо ин дунё ахиратона обод мекунад иншоаллоҳ. ҳам шумо тавоно мешед. шумо гум мекунед ки ман доно? Не. шумо гум мекунед ки мисол Эйнштейн доно ё ки Абу-Алӣ ибн Сино доно? Не. просто ҳамон ҳунари худованда додагӣ ёфта ҳава тараққӣ додан дар кор. ман ин чиза нағз фаҳмидам. ман бисёр шароити буд ки муаллим шавам, бисёр шароити инженер шавам, дипломат шавам. ман 4 висшее образование май. 2 докторска май, 1 профессора май. ҳамина ман барои чӣ хондам? итоги фаҳмидан ки ман кӣ бошам. барои ҳамон китоби ман мебурад как найти свою сильную сторону, наздики ба Москва ба мебурад, тоҷики ба тарҷума мешад. худо хоҳад ҳава ёфта хонетон беҳад системаи бақувват дорад муҷиба. баъд YouTube канали Самоба даред, канали Самоба. ҳамон канали Самоба ман бисёр маслиҳатҳо додагистам чихел ҳамон таланти худодода ёфтан. забони русиш қатиники аст бисёр. ковид меёбед ҳамин чиза. майлаш чубаки ман ҳозир дар бораи агар ки ҳамин гап занам 1 соат гап занам дар кор. хуб камаш ба дарсам аст как найти свою сильную сторону. То есть чихел ҳамон ҳунари худованд додагиа худ ба ёфтан дарсама 6 соата дарсама. ягон хел ҳамон тренингкон бошад, ягон тарафоба ё графика мебинед ё ки видео тренингкон бошад аз компания ҳамон ҷиба равед ё ки сайти worldsamo.com ба даред. ҳамин тренингҳои ман ҳастанд забони русиба ёбед омӯзед пурсед метиҳанд шумо ба. ман зан устоз 43 сол умр дорам, 43 сола ҳастам, ҳунари дӯзандагӣ дорам ва $5000 пулам дорам. чӣ маслиҳатам метиҳед? апаҷони азизам, шумо ки зан ҳастед ҳунари дӯзандагӣ дошта бошед, як модели либосе созед ки ҳамин дилнишин бошад барои халқа мо. шумо буреду бозора бинеду як направление ба кор кунед. мисол ё ки бруки ҷинс дӯзед, ё ки либос занона дӯзед, ё ки курти мардона дӯзед, ё ки детская одежда дӯзед, ё ки барои новорождённи
навараждони аску кудако ҳавая калориди тоҷикӣ хуто моқатӣ кунед. Якта шогирдама ман мехел гуфтам дар Қазоқистон бизнеси мана хел карда бурафт. То есть амо навараждони аску курпачаи мекунанд ку навараждони ҳавая калориди арламентои қазоқӣ қати карда буровард бизнесаш мана хел бурафтааст. як галасола бренди худаша карда бурафт. шумо амина тоҷикӣ хуто моқатӣ кунед, мана равед кунед. чиба аста-аста мардум одат мекунад. ҳамо стили худотун буданаштар кун, дизайни худотун буданаштар кун. мана мехел шуна мебаравад. ҳаме хел кунед ки мардум ҳамон чиза доимо гирад, як бор не доимо гирад. устоз азиз, дар бораи аксия камтар суҳбат кунед. бале, дар бораи аксия оянда ба ман облигатсия аксия мебарорам. оянда ба ман аксия облигатсия мебарорам. шумо метавонед ки дар доираи ширкатҳои шогирдҳои ман, дар доираи ширкатҳои компанияҳои худи мо, дар доираи ширкатҳои шогирдҳое ки муваффақ дорам ман, дар доираи ҳамон шумо камтар пул кор карда гардед. аксия выгодна, не ки ман аксия ҳамон аксия харидан дар кор аст ки ҳамон компания донед, роҳбараша донед. ман хулоса бомадам. ман мисол биржаба бисёр вложение намекунам, қадар хариду фурӯшам намекунам. бисёр одамо мебарад форекс ба ман мисол мегӯяд ма устоз ман ҳамеқадар инвестиция кунед, ман брокер дорам, ин дорам, ман намекунам. чибаки 9 бача медонам ки 9 бача ки ҳамин кора карда як гала пулаш нест шуд. ман то ҳозир ягонта Средняя Азия бача надидам ки форекс ба ягон ҷоба кор карда миллионер шуда бошад. не ки ман направление ки ман гуфта истодам ҳазорҳо одаме медонам ки пулдор шудаги аст. барои ҳамон агар ки аксия облигатсия хариду фурӯш карда пулдор шудани бошед, агар ки шумо дар Европа зиндагӣ кунед, дар Америка зиндагӣ кунед, ин каптон хеле хубай, хеле хуб кунедон, унҷо ба ин чизо хеле тараққӣ кардагӣ. не ки пула дасти брокер батиёд ки брокер ин кора кунад. ман қадар вова боварам нест. чибаки ман ҳамон шогирдҳоям ки 9 кас гуфтам ё чанд кас гуфтам, 9 кас мен 10 кас медонам, мумкин даже зиёдтар. ҳамино бечора ҳамаш пулошна буданд апушти ҳамон брокерҳоя. вай брокер ҳар сделка ба пул мегирад, интересаш ки проценташа гирифтан гирад. шумо пула боид одам мегиред. барои ҳамон оянда ба аксия облигатсия мебарорем. худо хоҳад дар ҳамин биржаи Тоҷикистони худомо мешад. худо хоҳад анамон бизнесҳои успешнами шогирдҳои манқатӣ ҳамон ба камак пул дошта бошед, пули камқати ҳамон аксия облигатсия харида фурӯш кунед, даромадаша гирифтан гиред. чем компанияҳои европейсо американсо ким куҷо мемонед ку серавно ҳамона монед бачаҳои худомо пулдоршанд, бачаҳои компанияҳои давлати худомо бошад. ҳозир медонам ки шумо уже гуфтед пушти саратон уже гӯшатон ой Тоҷикистон ба намешад. а чиҳо визиалисти? агар чӣ ба ин хел фикри шумо? ин фикртон беҳад фикри хато. мо ватанамо обод мекунем. мумкин ки шумо қабати мо ба местед, мумкин ки наместед. не ки ман медонам ки ҳазорҳои фарзанди тоҷик ҳар сол 110 000 талаби мактаб меёнад тамом мекунад. ҳаме вай беномус нест, ҳаме вай беорзу нест. ман медонам ки дарони вай ба ҳар як талантие ки иншоаллоҳ аввал охир худо мо вай ёфта аста тарбия карда ватанамо обод мекунем. Тоҷикистон ҳамтун намемона як умр фарзанди тоҷик мардикор намемонад. а хотир набароред. дальше барои тренировкаи памят чӣ кор кардан дар кор? барои тренировкаи памят ҳаст специальни курсо барои памяти беҳтар кардан. аввал воображение ба тренировка кардан дар кор, воображение, образни памята зиёд кардан дар кор. сета чизе мегӯям, манам китоба мегиред, мисол ёки компютер ба вай кунед, компютер ба манами калимаҳо айку часпонда хонед. часпонда камчак 10-20 варақа хонедага ҳам хонданатон тез мешавад, ҳам памяту скоросташ тез мешавад. хуб, образни памята зиёд кунед. образни памят беҳад зуд фоидаш аст. чӯбаки одам калима хотираш мебарад, слова хотираш мебарад, ки образа хотир намебарорад ягон вақт. образни памят қати кор кунед. тамоми чиза мисол тасаввур кардан гиред. сухане ки мешунед тасаввур гиред. мисол мошин гум, мошина тасаввур кунед. себ гум, себа тасаввур кунед. ҳамин чиза як чанд маротиба худатон ба тренировка кунед, памят ҳама бақувват мешавад ки одам ба чӣ дар кор аст? острота ума, скорость мышления. острота ума, скорость мышления. Чӣ гуфта гап? тоҷикиш бакун. То есть ҳамин ранге ки корд тез бошад, тез мебурад. баъзе одамо бинед фикраш ҳамеқа тез аст ки ҳамин шумо гуфтед тез фаҳмидан мегирад. баъзе одамо фикраш кунд ки зеҳнаш кундай намефаҳма кушодани. барое ки шумо зеҳнатон кушода шавад, қуръона бисёр мехонед, именно қуръона бисёр мехонед, мекунед гуфтагиша,
тоза пок мешед, аз фикрҳои хом дур мешед, баъд профессиональный илма бисёр мехонед. Именно профессиональный илм. Китобҳое ки ман рекомендация карда ҳастам бисёр хонед. Ана ҳамон вақт скорост мышлени шумо манамих тез мешад. Мисол сообразительный мешед шумо, тез фаҳмишатон ба қувват мешаду, роҳи ҳалли любой масъала ёфта метонед. Дальше. Муҳтарам устоз, руси қатъи инҷо омадаги, ответьте, пожалуйста, про налоги. Они же мешают нам делать бизнес. Тоҷикиш панҷофтага дар бораи андоз гап занед ва ё мо ба мушай мекунанд, намемонанд кор кардан и так далия. Ҳамватанои азизу гиромӣ, налог ҳами ҷо баҳай. Налог дар тамоми ҷо ҳаст. Дар Россия ҳам ҳаст, дар Америка ҳам ҳаст. Медонед ман хона харид шудам Америка ба 3 миллион 200 ҳазор гуфт. Як сола ойлик ҳамон налога ки дидам, ҳар сола налогаш таги 300 ҳазор доллар буд. Ҳар сола налоги хона. Шумо представить мекунед? Ман гуфтам не, ман ба чӣ тар кор? Конечно, 240 ҳазор доллар ҳар сол пули налоги хона. 10 сол баъд 2 миллион. Фаҳмидед? Ки мегӯяд шумо баки дигар Тоҷикистон ба налог қимата ё қина дигар ҷо ба нест. Просто як камбудие ки имрӯз мо ба ҳаст аз соҳае ки ҳисобе ки соҳибкоре мисол гум дараҷаи олиш қад рафта истодагиш ки нест, то як дараҷа кам рафта истодааст, ҳамин ҳисоб даромади давлат аз 50% зиёдаш таги 70% даромади давлат аз ҳисоби андоза. Вақте ки даромади давлат аз ҳисоби андоз шуд, соответственно ҳамон давлат иқтисодоташ дер ба пеш меравад. ману шумо бояд ки корхонаҳо бисёр созем, истеҳсолота бисёр кунем. Вақте ки мо ин чизҳоро бисёр кардем, даромади давлат кам шуда мега, аз ҳисоби налог камтар шавад, аз ҳисоби туризм зиёд кунем, аз ҳисоби содирот зиёд кунем, аз ҳисоби дигар чизҳо зиёд кунем, аста даромади андоз пас мефурод. Соотношенияш, процентни отношения. Аз 40 пас кардан нарко. Аз 40 ки пас карда, всё, иқтисодиёти мо месабзад, чунона месабзад ки. Лекин халқ карданаш дар кор. Ки мекунад ина? Шумо гумон мекунед ки шумо аз дур истода нигоҳ карда налог қимат гуфта шитан гирем, хитоиҳо мебиён мекунанд. Хитоиҳо омада беҳтарин чизи даромади мо харида бурафта истодиянд. Ягон хитои ранги ман библиотека намекунад Тоҷикистон ба. Хонаи дониш намесозад. Ягон хитои балница намекунад. Ягон хитоитон мурадки, бовар кунед, мурадки мактаб намекунад. Чиба ки ин чизҳо халқа тавоно мекунад. Акон фаҳмидед? Аз сабаби ки ману шумо ба ҷое ки фикри ина кунем, технология созем, ҳозирам фикр карда гаштем тоқи сиёқати намоз хонам ё тоқи сафед қати. Ҳозир мо шерхуне карда гаштем. Як қисма мо банд, фақат фикри мана ин ба, як қисма банд, фикри шерхуне ба, як қисма мо банд, фикри маҳалчигӣ ба. ману шумо бояд ки дигар чиза ёд гирем. Ман як барнома ба гуфтагӣ будам ки вақте ки шумо дар давлатҳои беруна зиндагӣ мекунед, аз давлатҳои беруна чизи ҳамин пешрафта ё мозида ҳамин ҷо биёред. Не ки ту компютера ёд ги, ба лисасоза ёд ги, технология ёд ги. Ман мехоҳам ки аз дигар давлатҳо вақте ки шумо ҳастед, инноватсия биёред. Биёред як инноватсия ки мисол бечори деҳқона ки ҳозир а як сотиқ мисол 50 кило бор гирифта истода, а як сотиқ 200 кило бор гирад. Мана ин чиза биёред. Биёред медицина ба биёред ки мисол касалои мо ҳамин ҷи Ҳиндустону ҳамин ҷи Германия нараванд. Биёред ҷои кор созед ки мардуми мо марди коре наравад. Мана ин чиза биёред кунед. Биёред технология биёред ки мисол як технология биёред ки роҳи арзонтар қати мо гесо мо созем. Мо ба водни ресурс бисёр гесо мо сохтану мо дар кор. Чӣ қадар бисёртар созем, ҷамъияти оянда ба се равно электричество пулай. Ҳама вақт пул мемонад. Вая сохтан дар кор. Намедонам дар давлатҳои бегуна чиза меомӯзедтон шумо баъзеатон бовар кунед. Неки ман медонам ки дарони шумо ба одамое ки дар кор мана гапама гӯш мекунед. Ин гуфтагӣ ман барои ман нест, барои халқа мо. Як инструментҳо беред, як платформаҳое созед ки туризма ба пеш барем. Ҳамон чизҳое ба пеш барем ки халқа мо пулдор кунад. Ман дар бораи туризм отдельни бо шумо ба программа карда мегум дар бораи именно чӣ хел туризма ба пеш бурдан. Ман ҳисоб карда буромадам ки як 5 сола агар кор кунем, ҳама мо халқа мо тавонотар шуда кор кунад. Даромади як солае ки туризм мо ба мебиёд, дар ҳамин Тоҷикистон аз 3 миллиард зиёда. Ҳава карда мо метоем. Дар ҳақиқат мо ина кор карда метавем дар муддати як 10 сола, мисол ё 5 сола, 10 сола то 2030 ин корро кардан дар кор. Чиба ману шумо бояд ин корро кунем? Барое ки ин сарчашмаи даромади такроршаванда аст, барқароршаванда аст. Вақте ки ману шумо мисол канданои фоиданоки мо мегирем, мефурӯшем ва ё 50 сол, 100 сол пас тамом мешаванд.
не ки вақте ки ману шумо кор мекунем сарчашмаҳои даромади барқароршаванда месозем ва ё ба мо фоидаи калон мебиёрад. Чунки ки ҳар сол такрор шуда истодааст, вай тамомшавӣ надорад. Яке аз ҳамин направление ин туризм аст. Барои ҳамин дар ин бора бисёр гап мезанам бачаҳо. ҳамин падару модарамо меҳнат кардан, роҳ сохтан, садик сохтан, балисо сохтан, падару модарам меҳнат кардану кимчи то тавонаҳошон буд сохтан. Аба ману шумом кардану даркор ки насли оянда як чӣ гирад? Насли оянда ба кӣ метиҳад? Аз кӣ мемонад насли оянда ба? Мо ҳозирам фахр мекунем куҷое багардем дар бораи Абу Али ибн Сино ё ким киё. Чиба ҳамаги 20 каса намонане ки дар бораи ҳамуно мо фахр карда миллата муаррифӣ мекунем ҳамуно қати. Охир оянда наслҳои мо чӣ кор мекунад баъд? Барои ҳамон кардану мо дар кор налога танқид накунед. Ман чӣ гуфтани ҳастам бачо? Мумкин ки баъзе соҳоба налог қиматтарай. Аксар ки илм надорем азоб кашидастонем. Ҳамин қонунҳои мо ку қонунҳои хубанд. бовар кунед нисбати хоҷагии деҳқонӣ, нисбати мисол истеҳсолот, нисбати бисёр чизҳо қонунҳои мо ман намегӯям ки ва ё слишком возмина, не, беҳад қонунҳои выгодне дорем бачаҳо. Бовар кунед. Просто асбабе ки халқ намедонад ҳамин қонуна намехонад, қонуна намедонад, чӣ ба одат кардагӣ? Ҷурабозӣ қати одат кардагӣ. Коррупсия сохтаги тоҷико. Нигоҳ кунед я бачаҳо. Вақт ҳамона худат гир хон ёд гӣ ва ҳавай беҳтар аст ку. Ҳозир ман баъдтар мегӯям мо ин қолаба тамоман шикаста намо дар корай. Медонед халқи мо чӣ ба ин хел шудагӣ? Қонуна намехонад. Ман ҳам як чандта мисол мебиёрам, мебинедон. Қонуна намеомӯзад, проблемаш ки шуд, мекувад ягон шиноса ёбам ки камтар пултиам ҳал кунад. Гаиба ҳам бошад ҳамин, балиса ҳам борад ҳамин, касал ёбад, ҳам касалаш шавад, балиса мераду, шиносаша мекувад. Ана любой роҳи қонуна аз сабабе ки худомо намехонем, ҳамин проблема. Дуюм проблема бинед. Қуръона намехонад, ҳадиса худаш намехонад. Фақат мехоҳад ки як кас ҳамин як домило гӯташ. Омада мера нишнад гӯш мекунад ҳамон чизе ки кун, ҳамон гапи ҳава ин домило хуб аст, ваш ганда аст, инаш нағз аст. Халқи мо одат кардаги фақат гӯш кардан ба. Чунки ки ҳамин асрои аср, наверное ҳамин қадим ҳамин гуфта мо насиҳат карда ҳамин хел тарбия кардагими намедонам. Барои ҳамон мо худомо ҳаваси китобхонӣ мо кам, фақат мехоҳем ки гӯш кунем. Мехоҳем ки мо тарбия гирем через гӯш кардан. Ҳамин чиз зиёд мо ба. ҳамин чиз зиёд халқ оддӣ ки худаш ки китоб намехонад, фақат гӯш мекунад, ҳамин ба ҳамин направление дода шуда рафтагӣ. Фаҳмиданед? Барои ҳамон ҳамин хатои мо ҳаст, бародаро. Анамин нигоҳ кунед. Ин соҳа ба ҳам соҳаи дин ба мо ба зарар карда истодай, ҳам соҳаи қонун ба зарар карда истодай. Чӣ ба? Мана мисол баъзе агар худотон Қуръона хонеду, ҳадиса хонеду, вай баъзе гапи ҳар як мулло ба намеред. Ақли худотона кор фармед. Ҳамон тавоноша гапаша гиред, нотавонаш пасаш давида наравед, таъриф карда ё ки танқид карда, инаша таъриф, ваша танқид накунед. Мана мисол агар ҳамона китобхон шаведу вай шавед, қонуна меқапед. Баъд шумо мебинед ки ҳар як одаме ки як налогове вай пештун биёдага, ки ба номашон куратор, шумо азоб наметиҳад. Чиба ки медонед ки шумо илматон ҳаст. Шумо рӯи илматон фаҳмонед, гӯед ки ин чи илматон қати нигоҳ кара, рӯи қонун кор кунед. Ман ботиб такрор мекунам. Шохе ки аз дарахт берун мебиёд, аз меваи вай ҳар як кӯча гузар умедворай.